ҳамасола бо ташаббуси бевоситаи Лигаи футболи кӯдакону наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон дар баробари Лигаи Пешсаф ва Лигаи Умед, инчунин чемпионати мамлакат миёни кӯдакони то 12 ва 13 сола баргузор мешавад. Имсол дар чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни бозигарони то 12 сола 9 даста аз саросари ҷумҳурӣ давоми як ҳафта барои мақомҳои ифтихорӣ мубориза бурданд. рақобатҳо дар майдони дуюми варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе баргузор шуд. Новобаста аз он ки дар рӯзи ҷанбастии мусобиқа якбора вазъияти боду ҳаво дар кишвар тағйир кард ва бориши барф ва маълумат, рақобати ниҳоӣ миёни ду дастаи пурқуввати мусобиқа Солор ва Динамо ки ҳарду шаҳри Душанберо намояндагӣ доштанд, бисёр ҷолибу диданӣ сурат гирифт. бозигарони ҳар даста талош мекарданд то дар рақобати ниҳоӣ пирӯз гардида унвони қаҳрамониро дар мамлакат соҳиб шаванд. дастаи Солор таи солҳои охир ба худ ҳамто надорад. футболбозони ин мактаби варзишӣ дар рақобати ниҳоӣ ба дарвозаи ҳарифи хеш 3 голи беҷавоб зада соҳиби мақоми аввал гардиданд. ҷанбасти мусобиқа яъне чемпионати Тоҷикистон байни наврасони то 12 сола дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе яъне баргузор гардид. ҳамагон шоҳиди он гаштем ки дар ин вобаста аз боду ҳаво ки имрӯз яъне барф бори нахуст дар кишвари азизамон борид, бозии финалии ин мусобиқа баргузор гардид ки дар он дастаҳои навраси кӯдакона яъне ширкат варзиданд. бозии финалӣ яке аз бозиҳои беҳтарин гӯем баргузор гардид ки дар ин чемпионати Тоҷикистон байни наврасони то 12 сола дастаи Солор ғолиб омад. то ҷанбаи сорт шуруъ аз 13 декабри соли ҷорӣ чемпионати Тоҷикистон байни наврасони то 13 сола баргузор мегардад ва инчунин туби чармӣ низ ба нақша гирифтаем. рӯзҳои наздик баъд аз ҷанбаст яъне чемпионати Тоҷикистон байни наврасони то 12 сола мусобиқаи туби чармӣ низ баргузор мегардад. пас аз вохӯрии ниҳоӣ дар як фазои тантанавии маросими ҷоизаспорӣ баргузор гардид. дар маросими ҷоизаспорӣ роҳбарияти Лигаи футболи кӯдакону наврасони мамлакат инчунин як қатор аз собиқадорони футболи кишвар ширкат намуданд. аз ҷониби кумитаи тадорукот як қатор аз бозигарон дар ҳайати дастаҳои хеш бо ҷоизаҳои инфиродӣ қадрдонӣ шуданд. беҳтарин нишонзани чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни бозигарони то 12 сола Иброҳим Муродов аз ҳайати дастаи Солор гардид. Иброҳим дар мусобиқаи мазкур ба задани 5 гол муваффақ омад. беҳтарин бозигари мусобиқа бошад Иброҳимов Муҳаммад, бозигари дигари Солор интихоб шуд. аз ҷониби кумитаи тадорукот ситоди мураббиён ва ҳайати бозигарони дастаи Балхии ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ ки дар мусобиқаи мазкур мақоми сеюмро соҳиб шуданд, бо нишонҳои биринҷӣ сарфароз гардиданд. бозигарони дастаи Динамо бошад соҳиби нишони нуқраи чемпионати мамлакат миёни кӯдакони то 12 сола шуданд. бозигарони дастаи Солор дар баробари медалҳои тилло инчунин ҷоми мусобиқаро болои сар бардоштанд. Я Зубай Самир, игрок команды Солор, и мы победили в этом турнире. В финале победили мы Динамо 3-0. Я хочу поблагодарить нашего тренера, что он так нас тренирует к чемпионатам.